дуруд дӯстони азиз, дуруд ба ҳамаи онҳое ки ин лаҳзаҳо дар блоги ман ҳастанд. Ин блоги ман авторский мебошад ва ҳама чизро фаро мегирад. ҳозир ман торти медовӣ мепазам аз он чизе ки дар яхдони мо ҳаст. 1 2 3 4 5 дона тухм гирифтам. шумо метавонед 2 дона гиред, метавонед 3 дона. тухмои майда ҳаст, каме маска, равғани маска гирифтам, асал, шакар камакак меандозам ва ба ҷои сода ана инро меандозам. баскин аз магазин гирифтам. инам мисли сода аст. метавонед ки як хушхуша сода андозед. ҳозир тухмҳоро шикаста бо ин ҳама алдараш мекунаму рӯи газ, яъне дар алови хела паст мекобем. ин торти асалӣ мебошад дӯстои азизи мо. дӯстои азиз, ба ғайр аз сода, яъне мо ба ҷои сода дигар чиз меандозем, яъне мисли сода аст. ба ғайр аз сода ҳама инро рӯи алови паст мекобем, яъне тухм, асал, маска, агар хоҳед каме шакар ва мекобем. баъзеҳо дар буғ медоранд, вале ман осонакак дар алови паст ҳеҷ гап надорад. кофтан мегирем, баъд дар охир каме сода ё ин ки мисол сода заминитил меандозем, он тараф мегирем ва орд меандозем. одро ба чашм нигоҳ карда ман меандозам, баъзеҳо бо стакан ҳисоб мекунанд. акнун мекобем, хуб мекобем дӯстои азизи мо. азиз, ҳозир акнун мо сода ёки сода заминитилро меандозем. ин қошиқ чай. азиз, вақте ки сода меандоза амахе каф мекунад, яъне ки ба таҳкурсӣ барои торти асалӣ тайёр шуд. акнун инро мегирем, орд меандозем. дидед чӣ хел шурӯъ шуд? орд меандозем. ҳозир азиз, орд меандозем ва мекобем. ордро нигоҳ мекунем. ҳозир мешавад ки инро шумо мулоимак пазед, яъне ки ба чанд қисм не, вале дар хонаи мо ба чанд қисм бошад баъд мағз мебинанд торти асалиро, яъне ки бисквитинро дӯст намедоранд. ҳозир бо орд меандозам ва хамир мекунем. ҳозир орд хамир кардем ва хамирро кулчачаҳо кардем. акнун ҳар якташро рост карда дар алоҳидагӣ мепазем. ин кулчачаҳои барои торти мидовиро сар кардем. дӯстони азиз, кулчачаҳоро тунук мекунем ва кам кам анахе ба корча ёки бо вилка шикоф карда дар духовка мепазем. ҳозир алоҳида алоҳида азиз, ҳамхе пайи ҳам ана кулчачаҳоро мепазем а як лав ва баъд аз пайи тайёр кардани крем мешавем. кадбонҳои азиз ва кулчаҳои торти мо барои торти медовӣ пухта гирифтам. ба фикрам ҳатто зиёдтар аст ва ман метавонам ҳатто 2 торт кунам. инҷо хеле омадагӣ, нигоҳ кунед, ана дидед. акнун мо аз сугушонка, яъне ширқиём 1 қутӣ ва ним қутӣ маскаи рама крем тайёр мекунем. метавонем ба он чормағз, бодом, печини, чизе ки мехоҳед андозед. ҳозир ман крем тайёр мекунам. аз сугушонка ва какао ва маска ман ҳозир крем тайёр мекунам. кани бинем ками карбо меандозем. азиз, ман крем тайёр кардам. бе ягон миксерам мешавад тезакак, яъне ки сугушонка, равғани маска, ками чормағзу бодомро майда кардам. шумо метавонед печини андозед. короче, ин торти ман осона кайда. ман ки ширро дӯст намедорам, ҳеҷ вақт заварной крем намекунам. ин осон. акнун ҳозир листоро крем мекунем. омода бошед. азиз, як лав мо листоро крем мекунем. дӯстони азиз, торти мо тайёр шуд, яъне ки крем кардем ва мувофиқи таъми худ ороиш додем. ман болояшро каме бодоми куфтагӣ, шоколад майда карда мондам. ва дӯстони азиз, шумо метавонед бо таври худатон оро диҳед. ҳозир дар яхдон мебинем.
میتونیم بعد 8 ساعت خوردن ممکن است. حاضرم خورده میشود ولی برای من معقول آن است که در یخدان استد. با ما باشد. خداوند نگهبانتان.